амонатбонк ба диққати шаҳрвандон мерасонад, ки интиқоли маблағҳо тавассути низоми байналхалқии Western Union аз Федератсияи Россия ва Беларусия қатъ гардидааст. Акнун мизоҷоне ки аз ин низом истифода мебурданд, аз Федератсияи Россия ва Беларусия ба кортҳои пардохтии амонатбонк ҳамнафақавӣ ва ҳам мизди меҳнат метавонанд маблағ интиқол намоянд. Маблағҳои интиқолро аз банкоматҳо ва посттерминалҳои амонатбонк бе